қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. қиссаи суфӣ ва хари ӯ. суфие савори хари худ ба хонақоҳе расид. азбаски аз роҳи дур омада буд, бисёр хаставу кӯфта менамуд. хараш ҳам ба зур пои худро кашола мекард. суфӣ харро да охур басту коҳу беда барояш омода кард ва хост ки истироҳат намуда ранҷи роҳро рафъ кунад. дар хонакоҳ чанд суфии дигар ҳозир буданд ва барои хӯрдану нӯшидан чизе надоштанд. ба қавле рӯдаҳои холиашон дар фироқи хӯрок тамбур менавохт. онҳо ҳамин ки хари суфиро диданд, аз пайи фурӯхтани хар ва ба пули он харидани хӯрданиҳо афтоданд. суфии меҳмон ҳамин ки ба фароғат сар кард, суфиёни дигар харашро оҳиста аз оғил берун бурданд ва дар бозор фурӯхтанд. баъди чанде дар рӯи дастархони холии хонакоҳ таомҳои лазизи гуногун, нуну шириниҳои ҳархела пайдо шуд. суфиён ба ишрату истироҳат оғоз карданд. луқма ба даҳон меандохтанду мегуфтанд: эй худо, мо ҳам мардумонем, то чанд аз кайфу сафо бебаҳра бошем. шукр ки ризқу рӯзиамон муҳайё шуд. суфии мусофир чун ин ҳама айшу ишратро дид, хастагиро фаромӯш карду ба ҳалқаи онҳо пайваст. суфиён низ ӯро хуб пешвоз гирифтанд, навозиш карданд, ҳолу аҳвол пурсиданд. ҳар яке бо меҳрубонӣ мегуфт: хаста шудед? каме бо мо истироҳат кунед. куфти роҳ чун гарди роҳ аз вуҷудатон парида меравад. суфии мусофир бо онҳо луқма ба даҳон меандохту гоҳ мерақсид, гоҳ пой мекӯфт. ногоҳ мутрибе оҳанге навохт ва ба сурудан сар кард. хар бирафту хар бирафт. ҳозирон ҳама ба ӯ ҳамовоз гардида, пойкӯбону дастафшон месуруданд. хар бирафту хар бирафт. суфии мусофир ҳам сарафшону пойкӯбон овоз мебаровард: хар бирафту хар бирафт. ҳамин тавр шаб гузашту саҳар омад. суфиён рафтанд. суфии мусофир бошад, омодаи сафар шуд ва ба охур омад. лекин дар он ҷо харашро надид. суфӣ ба худ гуфт: шояд ходим барои об додан бурдааст. чанде гузашту ходим пайдо шуд. суфӣ аз ӯ пурсид: хари ман куҷост? ходим гуфт: ин ахмақро бинед. байни суфию ходим ҷанҷол сар шуд. суфӣ мегуфт: агар харамро ёфтан надиҳӣ, туро ба қозихона мекашам. ходим ноилоҷ гуфт: аз дасти ман чӣ меомад? ман як кас будаму суфиҳои гурусна бешумор. агар харро намедодам, маро мекуштанд. суфии аламзада гуфт: чаро ба ман хабар надодӣ ки суфиён харро ба бозор бурданд? ходим нолида ҷавоб дод: ба худо чанд дафъа омадам ки туро огоҳ кунам, аммо ту ҳамроҳи суфиёни масти ишрат, дастзанону пойкӯбон месурудӣ: хар бирафту хар бирафт. ман гумон кардам ки суфиён бо ризояти ту харро ба бозор бурдаанд. суфии мусофир фарёд зад: дидам ки суфиён хуш мерақсанду хуш месароянд, ба онҳо тақлиди куркурона кардаму сурудхонӣ кардам. лаънат ба тақлид. суфиро дигар илоҷ намонд ва оҳанги шабинаро ба ёд оварда, бо алам чархзанон тарона мехонд: хар бирафту хар бирафт.